Салом алейкум. Инак масъалаи сеюми олимпиадаи Ал-Хоразмиро ҳал мекунем. Сеюм масъала якум рӯз. Масъалаи алгебраи осонае. Мақсад аввал дақин метавон, лекин хай қадар қиндам нестем. Масъала чӣ мега? Мега ҳамаи x, y, z-ро биёвем ки айнол то як тақсими д и намино баробариро удовлетворят мекунад. Намино баробариро қаноат мекунад. Хорошо. Ҳама вақт ки ҷойда ки ҳами x, y, z-та ягон пурча бинем, мо даро мефаҳмем ки ҳамин масъала чӣ хеле тригонометрически ҳал дорад. Аммо масалан x, y, z агар айнол то як мешавад, значит чӣ гирифта метавонем? X мо синуси алфа метавонем гирифта. Барои ки синуси алфа агар алфа айнол то 90 бошад, қиматош айнол то як мешавад. Барои ҳамин биен агар x агар ма синуси чӣ бигирам? Синуси алфа тақсими 2 гирам. Алфаро ай 0 то 90 гирам, масъала ҳал мешавад. Яъне ки қаноат мекунад. X ай 0 то 1 тақсими 2 мешавад. Y синуси бета тақсими 2 мегирам. Ва Z синуси гамма тақсими 2. D алфа бета гамма ҳамашон ай 0 то 90 градуса. Фаҳмо? Акнун нигоҳ кунед, бачакои азиз, агар ки дар якум модила бимонем, чӣ мешавад? С синус квадрати алфа тақсими 4 ҷамъи синус квадрати бета тақсими 4 зарби 1 тарҳи синус квадрати гамма калони баробари синус квадрати синуси гамма шудааст. Ин бошад чие? Косинуси гамма, яъне ки айҷа мо ҳосил кардем инҷа тақсими 2. Мо бировардем с синус квадрати алфа ҷамъи синус квадрати бета калони баробари синус тақсими косинус тангенс гамма шудааст. Тангенси гамма. Зарби 4 мекунем, ба 2 ихтисор мешавад, айҷа 2 мешавад. Вичиз фаҳмоам. Хорошо? Ира барои ҳар як модила амиқе менависем. Циклически мешавад. Синус квадрати бета ҷамъи синус квадрати гамма бошад равно 2 тангенси алфа мешавад. Ва дигариш бошад с синус квадрати гамма плюс синуси алфа бошад равно 2 тангенси бета. Акнун чӣ кор мекунем? Нигоҳ кунем, бародарои азиз, агар ки мо ҳамаи ҳамиро ҷамъ кунем, ҳар се хата, мо айҷа ҳосил мекунем ки 4 синус квадрати алфа ҷамъи синус квадрати бета ҷамъи синус квадрати гамма калони баробар шудааст 2 тангенси алфа тангенс бета ҷамъи тангенси гамма. Фаҳмо? Акнун айҷа мо чӣ нависта метавонем? 2 ба 4 ихтисор мекунем, ҷа 2 мешавад. Дар ҷои синус квадрати алфа як тари косинус квадрати алфа менависем. ҳар кунуша як тари косинус квадрати бета, як тари косинус квадрати гамма. Мо меёбем ки 6 тарҳи 2 косинус квадрати алфа ҷамъи косинус квадрати бета ҷамъи косинус квадрати гамма ҷамъи яъне ки калони баробари
тангенс алфа ҷамъи тангенс бета ҷамъи тангенс гамма. Фаҳмо? Акнун айҷа чӣ шид? 6 калони баробари 2 косинус квадрати алфа ҷамъи тангенс алфа. Косинус квадрати бета ҷамъи тангенс бета. Косинус квадрати гамма ҷамъи тангенс гамма. Акнун ба ҷои косинус чӣ хел ман косинуса ягон хел карда ба монанди тангенс нависам. Мо шумо медонем формулаи чира? Косинус квадрати алфа ҷамъи синус квадрати алфа баробар ба 1. Ҳамаро ба косинус агар ки ҳар ду тарафа ба косинус квадрати алфа тақсим кунем чӣ мешавад? Мешавад 1 ҷамъи тангенс квадрати алфа баробари 1 тақсими косинус квадрати алфа. Айҷа бармеояд ки косинус квадрати алфаи мо баробар ба 1 ҷамъи тангенс квадрати алфа. Биён амира бимонем. Мо ёфтем ки 6 калони баробари 2 1 ҷамъи тангенс квадрати алфа ҷамъи тангенс алфа. Хай дигарош циклически мешава, ҳамашон ҳамхел мешава. Барои ман инҷода сумма мемонам, яъне ки маънои сумма циклически. Бо дигаришам ҳамин хел нависта метавонем. Фаҳмо? Акнун чикор мекунем? Як кори кардан дар корае ки исбот кардан дар кор 6 калони баробари и бо калони баробари 6 исбот кунем. Баъд случаи равенстворо меёбем. Мақсад чӣ хел ира калони баробари 6 ма ҳисоб карда метавонам? Ира менависам чӣ? 2 ҷамъи 2 мекунам, бо тари 2 мекунам. Ира метавонам бинависам баробари 2 барое ки мо сета цикл дорем 2 6 мешавад ку. Барои алфа тангенс алфа, барои бета, барои гамма 6 мешавад ҷамъи бо ҳамун циклмон 2 1 ҷамъи тангенс квадрати алфа плюси тангенси алфа тарҳи 2. Агар ман иро исбот кунам ки ҳамавақт калони нулае, яъне ки ман исбот кардам ки и калони баробари 6. Хорошо? Биён исбот кунем ки ин аъзо камовақт калони нулае. Махраҷро меметем 2 ҷамъи тангенс куби алфа ҷамъи тангенс алфа тарҳи 2 тангенс квадрати алфа тарҳи 2. 2 ба 2 мераванд. Чӣ мемонад? Тангенс алфаро бурем. Тангенс алфа тарҳи 1 квадрат мемонад. Ай чиз ҳамавақт калони 0 барое ки алфаи мо ай 0 то 90 и калони 0. Хулоса ҳар як се аъзои мо калони 0 шуданд. Мо исбот кардем ки 6 калони баробари 6. 6 ҷамъи адад а бои калони баробари 6. Яъне ки ай мо бояд ки 0 бошад. Хулоса тангенси алфа зарби тангенси алфа тарҳи 1 квадрат бояд ки 0 бошад. Фақат як случай 0 буданда ҳамин кори мо тоғри. Ай алфа 0 буда наметавонад, тангенси алфа 0 буда наметавонад, барое ки алфаи мо 0 градус буда наметавонад. Алфа ай 0 калон буд. Тангенси алфа значит 1. Айҷа бармеояд ки алфаи мо чанд градус ай? 45 градус ай. Хулоса х мон чанд шид? Синуси 45 решаи 2 тақсими 2 тақсими 2. Решаи 2 тақсими 4 шид. Бо х баробари y баробари z шид. Ҳамаш чанд шид? Решаи 2 тақсими 4. Дӯстои азиз, агар ягон савол дошта бошед метавонед дар комментария пурсед. И як ҳалли тригонометрический шай ки ма ҳами
Ам хеле масъаларо бинам, сразу триггерам, физически решения даёду мезанам. Не ки ҳаста иҷа одамое ки ин масъаларо барои аналитически ҳал кардан. Чӣ ки аналитически ҳал мекунанд? Так как мегӯям ки x, y, z ай 0 то 1/10, значит 1/u калон ай ҳамаштан. Например, x калони баробари y калони баробари z гирифтам. Ҳамо баъд чӣ карда мешавад ира? айҷа хулоса гуфта мешавад ки x квадрат ҷамъи y квадрат зарби 1/4z квадрат бигирем. Калони баробари чанда? z мо медонем ира. мо медонем яки бенаиш истифода барем. Да модиляи дим истифода барем. y квадрат ҷамъи z квадрат 1/4x квадрат калони баробари чи? x. Айҷа мо медонем ки y мо x да калон ай. Барое ки мо гуфтем влог, яъне мақсад ки влог ба тоҷикӣ намедонам чӣ мешавад, яке маънош ҳаме ки якташ ай дигариш да калон, дигариш ай дигариш да калон гирифта метавонем. Масалан гуфтам. Айҷа чӣ шид? Беян хати аввал нависам. y квадрат мон ай x да майда. z монам ай x да майда. Барои ами адад мон x мон хурди баробари и выражение ай хурди баробари 3x квадрат ҷамъи x квадрат зарби 1/4x квадрат. То есть и калони баробари иши. Айҷа чи ай? x 4x квадрата ба x акча хат бизанем. 4x зарби решаи 1/4x квадрат калони баробари 1. Айҷа бармеояд ки 1/4x квадрат мо калони баробари 1/16x квадрат шид. Хулоса 1 калони баробари 4x квадрат ҷамъи 1/16x квадрат ай калони баробари чанда? 2 зарби решаи 4x квадрат зарби 1/16x квадрат ай 1 ай. 1 калони 1 шид. Барои ҳамин случаи равенстворо мебинем. 4x бояд ки 1/16x квадрат да баробар бошад. Яъне ки x мон бояд решаи 2/4 бошад. x-а ки мо ёфтем мемонем дар дуюму сеюм. y z фаҳмо мешавад. ду 2/8 1/2. Яъне ки x-а ёфтем магар ду таи дигашда монем. Бияен хай бимонем. Чӣ мешавад? Айҷа мешавад ки 3x квадрат ҷамъи y квадрат x мо чанд шид? x мон решаи 2/4 шид. яъне ки 2/16 1/8 и 3/8 ҷамъи y квадрат калони баробари z тақсими решаи 1/4z квадрат шид.
айнаш боша 3y квадрат ҷамъи z квадрат зарби 1/2 решаи 1/2 1/2 решаи 2 бигем калони баробари решаи 2/4. Айра вақте ки махраҷ метаем мо бировардем ки 3y квадрат ҷамъи z квадрат калони баробари 1/2. бо мо чӣ медонем? Медонем ки y аз z да калона ай калониш 4z квадрат шуд. аз z квадрати мо калони баробари 1/8. بیاین مدل سیمان نویسیم 3z کвадрат جمع x کвадрат cz کвадрат جمع x کвадрат ضربی کالونی баробари y کвадрат шуда. ای 1/z کвадрат мон 1/4z کвадрат мон чӣ мешавад? хурди баробари 1/2. вақте ки реша дагирем яъне ки 1/2 решаи 1/4z квадрат калони баробари решаи 2 шуд. айҷа бошад z мон калони баробари 1/2 решаи 2. агар дар иҷа бимонем калони баробари чӣ шуд? Решаи 2/2 решаи 2. ихтисор кунем 1/2. яъне ки y квадрат мон калон ё баробари 1/2 минуси 3/8. 1/8 шуд. айҷа хулоса мебурем ки y монам калони баробари ба 1/2 решаи 2. акнун нигоҳ кунем дӯстони азиз, мо ёфтем ки 3z квадрат ҷамъи x ёфта будем ки 1/8 x квадрат 1/8 3z квадрат ҷамъи 1/8 ай калони баробари че? Калони баробари y квадрат 3z квадрат ҷамъи 1/8 калони баробари y квадрат бахшиш калони баробари y тақсими решаи 1/y квадрат.
Чихеле ки мо аҷа ёфтем ки y калони баробари ҳамин метода истифода бурда иро исбот карда метавонем ки y тақсими решаи 1/4 y квадратам калони баробари 1/2. Агар ки ҳамаша ҷамъ кунем, мисол 4x квадрат ҷамъи y квадрат ҷамъи z квадрат калони баробари чӣ мешавад? X-ам медонем ки чанд шид? 1/2 ҷамъи 1/2 ҷамъи 1/2, яъне ки x мон корен 2 тақсими 4. вақте ки дар ҷошу ҳамаша ҷамъ кунем бимонем, аи чанд мешавад? 3/2. аиҷа x квадрат ҷамъи y квадрат ҷамъи z квадрат калони баробари решаи калони баробари 3/8. аи бо хурд ё баробари 3/8 буд, ё хурд ё баробари 3x квадрат буд. x квадрат мон 1/8. То есть мо ёфтем ки 3/8 калони баробари и адад бо калони баробари и адад, яъне ки бояд ки ҳамашон баробар бошанд. ҷавоб корен 2 тақсими 4, корен 2 тақсими 4, корен 2 тақсими 4 ва барое ки қисмои x y z мо ай 0 то 1/2 барои ин отрицательниашон намегирем. Хай дӯстои азиз, ин методи дуюм буд. ки барои ман методи якум маъқул аст. ягон савол дошта бошем, метавонем дар комментария нависем. Тансияту хунобод бошем.